ҳарчанд аз тарафи масъулини шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилӣ борҳо оиди вазъи интизоми пиёдагардон дар мавзеъҳои бозори панҷшанбе ва назди дорухонаи марказӣ инчунин бозорҳои сомону баракати ноҳияи Бобоҷон Ғафуров гузоришҳо омода намуда бошем ҳам чунин вазъ аз тарафи шаҳрвандон ҳанӯз ҳам ба назар мерасад. Беинтизомии пиёдагардон дар ин мавзеъро ба қавле ба авҷи алло расидааст ки ҳар рӯзу ҳар соат кафолати ҳаёту саломатии онҳоро танҳо кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ бо ҳамроҳии кормандони ғайриштатии милитсия таъмин менамоянд. боиси нигарон нест ки ҳатто бисёре аз калонсолон ҳатто падару модарон ва модарони кӯдак бардаст ба ҷои он ки худ намунаи ибрати дигарон бошанд дар бисёр ҳолатҳо ҳаёти худ ва ронандагонро зери хатар гузошта намоишкорона аз пеши воситаи нақлиёти наздикомада истода роҳро убур менамоянд. нисбати чунин пиёдагардоне ки аз гузаргоҳҳои бехавфи зеризаминӣ истифода намебаранд ва оид ба ҳифзу ҳаёти саломатии худ заррае ҳам андеша намекунанд ба хулосае омадан мумкин аст ки бинобар дар сатҳи паст қарор доштани маънавиёт ва муносибати фориғболонаи эшон нисбат ба риоя намудани талаботи қоидаҳои ҳаракат дар роҳ сари ҳар қадам содиршавии ҳодисаҳои роҳу нақлиёт дар ин минтақаи роҳ аз эҳтимол дур нест. ин мавзӯи доғи рӯз. имрӯзҳо на танҳо роҳбарияти раёсати вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғ балки аҳли ҷомеаро ба ташвиш овардааст. пиёдагардон ба оддитарин масъала фарқияти роҳи нақлиётгардаро аз роҳи пиёдагард сарфаҳм намераванд ё ин ки фаҳмидан намехоҳанд. пас ин гузаргоҳҳои бехавфи зеризаминӣ ки бо сарфи маблағҳои зиёд сохта шуданд барои чунин зумраи инсонҳо пешбинӣ нашудааст. имрӯз дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғ бахусус дар шаҳри Хуҷанд ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ва шаҳри Бустону Гулистон кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ сафарбар карда шуданд ки он иштирокчиёни ҳаракати роҳ бахусус пиёдагардон ки аз ҷойҳое ки барои онҳо дар доираи талаботи қоидаҳои ҳаракати роҳ муайян карда шудааст нагузашта бо ин ҳаракати худ ҳаракати воситаҳои нақлиёт ва дигар иштирокчиёни ҳаракати роҳро халатдор мекунанд корбарӣ намоянд. вобаста ба вазъи ба амал омада баҳри таъмини бехатарии ҳаракат дар роҳҳо пешгирии садамаҳои нақлиётӣ бо иштироки пиёдагардон баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии онҳо ҳамарӯза аз тарафи роҳбарият ва кормандони шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилии вилоят ва шӯъбаҳои вазорат дар шаҳри Хуҷанд ва ноҳияи Бобоҷон Ғафуров дар мавзеъҳои дар боло зикр гардида чорабиниҳои мақсаднок гузаронида шуда истодааст. зимни гузарондани чорабиниҳои номбурда зиёда аз 30 нафар шахсоне ки ба қоидавайронкуниҳо роҳ доданд маводҳои маъмурӣ мувофиқи моддаи 340 қисми 1 кодекси маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон тартиб дода шуданд. аз онҳо ба маблағи 7 сомону 25 дирҳам ҷарима истонида шуданд. маврид ба ёдоварист ки таъмини бехатарии пиёдагардон ва пешгирии садамаҳои нақлиётӣ бо иштироки онҳо дар ин мавзеи роҳ вазифаи танҳо кормандони милитсия набуда инчунин фаъолон роҳбарони ташкилоту идораҳои дахлдор ва раисони бозору марказҳои савдо низ вазифа доранд сари ин масъалаи ташвишовар ибрози андеша намоянд. пиёдагардон моя бисёр ғам метиҳанд аз ҷои дакоришон намегузаранд ҳамин як чораша дида шавад бо назм мешавад. чизо ганда беҳтар ки ҳамин мошин ондаст давида мебуранд. шумо чӣ пешниҳод доред? ман пешниҳод ҳаяк тартибот шавад. аз пиёдагардон чӣ хоҳиш мекунед? хоҳиш мекунем ҳурмат кунанд худошонро яку мошинро эҳтиёт шаванд ҳурмат кунанд. зеро солимии ҷомеа аз ҳар як фарди солимфикр вобастагии калон дорад. изҳори боварӣ дорем ки ташкил ва баргузории чунин чорабиниҳои мақсаднок аз ҷониби масъулини шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилӣ бори дигар пиёдагардонро хушдор месозад ки онҳо ба масъалаи рафъи камбудиҳои ҷойдошта баланд бардоштани сатҳи савияи дониши худ оиди риояи ҳатмии қоидаҳои ҳаракат дар роҳ аҳамияти ҷиддӣ хоҳанд дод.